барои чӣ ин минна 50 балл кардан дар кор. шахсоне ки нав дар компанияи Faberlic регистратсия мешаванд ва ёда автоматически аллакай 20% скидка ва ё метавонанд ки 20% скидка харидорӣ карда нархи каталог кати фурӯшанд аиҷа 25% гем ва ё фоида мебинанд. Процент ин маънои вай надорад ки ҳаромай. Процент ана ҳамин ду нолаке ки айвонбайнаш хатак дора процентай дар ҳама ҳолат ин математикае ин мебиёяд. ва шахсоне ки 50 балл мекунанд ва ёда аллакай продуксияи Faberlic 26% скидка мешава ва ё аллакай 35% пул фоида мебинанд аз оне ки ва ё савдогарӣ мекунанд. лекин основной кори компания команда сохтане. Команда месози личный объем-то 50 балл мекуни, денежные вознаграждения бо лавзи мо ойлико мегзара. Компания барои мо, барои одами овардагимо не, барои ки мо клиентоша зиёд кардем ва дигарҳо ҳам чизҳои дар кори худшона харидорӣ кардан, барои ана ҳаминқа моро вознаграждат мекунад, барои мо туҳфа пулӣ метиҳад. Барои ҳаминқа он бизнесе ки шумо медроен, аввал маъноша фаҳмен, баъд бигем ки қадамҳои аввалит нихто нагузорен. Алҳамдулилло имрӯза бениҳоят шахсони зиёд ҳастанд ки аллакай дар ширкати Faberlic муваффақ шудагиянд ва яке аз онҳо мумкин шумо бошед. Ҳамаи шуморо дар командаи худам интизорам.